аз Созмони Милали Муттаҳид $1 миллиард дархост шудааст то ба 5,2 миллион нафар дар Туркия аз заминларзаи харобиовар аз 100 соли охир осеб диданд. дар ин бора дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид зимни пешниҳоди дархости башардӯстона ба Туркия изҳор дошт. шумораи умумии аҳолии 11 вилояти аз ҳама бештар осебдидаи Туркия 15,6 миллион нафарро ташкил медиҳад. 5,2 миллион нафари ин одамон ба ёрии таъҷилӣ ниёз доранд. маблағи $1 миллиард аз дархостҳои ниҳоди Созмони Милали Муттаҳид ки амалиёти башардӯстона дар Туркия ва шарикони онҳо ширкат доранд гирифта шудааст. тибқи маълумоти охир бар асари ин офати табиӣ дар Туркия наздики 41 000 нафар ба ҳалокат расид. ёдовар мешавем ки субҳи барвақти рӯзи 6 феврал дар вилояти Қаҳрамонмараш заминларза бо шиддати 7,8 дараҷа рух дод. дар пайи ин 30 зилзилаи сустар ва нимаи рӯз боз ҳам бо қувваи 7,6 балл ларзид. дар Туркия 7 рӯз мотами миллӣ эълон шуда дар 10 музофоте ки аз ҳама беш хароб гардидаанд 3 моҳ вазъияти фавқулода ҷорӣ гардид.